салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. бар замми ҳамаи нокомиҳои ба қавле шармандавори дастаи Манчестер Юнайтед, ҳоло ҳам футболбозони ин даста имкон пайдо карданд ки дар арсаи футбол рекорд гузоранд. ҳамин хел замоне шудааст ки дар ҳамаи бозиҳо пайҳам шикаст мехӯранд, вале як баҳонае кофта боз рекорд ба қайд мегиранд. сарвони дастаи Манчестер Юнайтед Бруно Фернандеш дар як сол аз ҳама бештар дар майдони футболбозони сатҳи элита бозӣ кардааст. хабар медиҳад Федератсияи байналмилалии Ассотсиатсияҳои футболбозони касбӣ дар вебсайти расмии худ. таҳқиқот давраро аз 15 сентябри соли 2022 то 15 сентябри соли 2023 ба назар мегирад. нимҳимоятгари 29 сола дар ин муддат дар ҳайати бошгоҳ ва тими миллии Португалия ҷамъуҷам дар 72 бозӣ ба майдон баромадааст. дар маҷмӯъ Фернандеш 6666 дақиқаро дар майдон сипарӣ кардааст. пас аз ӯ дар феҳрист аз рӯи миқдори дақиқаҳои бозӣ дар як сол Густаво Гомес ки дар тими Палмерас ва тими миллии Парагвай бозӣ мекунад ва Муҳаммад Эл Шенави ки аз тими Ал-Аҳлии Қоҳира ва тими миллии Миср баромад мекунад ҷойгир шуданд. дар ҳамин ҳол аз рӯи шумораи бозиҳо ҷои дуюмро ҳамлагари бразилии Реал Мадрид Родриго ки дар 70 бозӣ ба майдон баромадааст ва зинаи сеюмро бошад нимҳимоятгари испании Манчестер Сити Родриго Эрнандес ишғол намудааст. Родриго дар давраи ҳисоботӣ аз ҷиҳати шумораи бозӣ пайҳам пешсаф аст. ӯ дар 54 вохӯрӣ бидуни гол тарки майдон кардааст. барои ҳамин дар ин вақту замон дар футбол гол задан муҳим нест. ҳамон гунае ки дар UFC бой додагиам пули калон мегирад, буридагиам. будани Месси ё Роналду дар майдон аллакай худаш ба қавле сиёсати алоҳида дорад. тасаввур кунед ки бидуни Месси дастаи Интер Майами дар 4 бозии охир ғалаба кардан наметавонад. барои ғолиб омадан гол задан лозим аст ки голзан нест. дастаи Чикаго Файр дар бозии мавсимии MLS бар Интер Майами бо ҳисоби 4-1 ғалаба кард. дар нимаи аввали бозӣ гол зада нашуд. дар оғози қисми дуюм нимҳимоятгари мизбон Ҷордан Шакири ҳисобро боз кард, вале меҳмонон ба шарофати голи пеналтии Жозеф Мартинес қариб дарҳол ба бозӣ баргаштанд. баъдан ҳимоятгар Марен Хайле Селаси дар 4 дақиқа дубл кард ва дар охир Шакири голи дуюмашро зад. Интер Майами бидуни Месси барои чаҳорумин бозии пайдарпай дар MLS ғолиб омадан наметавонад. 2 мағлубият аз Атланта ва Чикаго, сипас 2 мусоҳиб бо Орландо Сити ва Нью-Йорк Сити. Чикаго Файр 40 хол ба даст оварда ба зинаи 8-уми ҷадвал баромад. Интер Майами Месси бошад дар зинаи 14-ум бо 33 имтиёз боқӣ мондааст. пешсафи ҷадвали мусобиқот тими Синсинати бо 65 имтиёз аст. дар даври баъдӣ дастаи Бекхем рӯзи 8 октябр бо тими Синсинати вомехӯрад ва баромадани Месси ба майдон ҳоло ҳам зери суол меравад. Месси баъди чанд давр меояд ки Интер Майами дигар дар ҷадвал нест. аз ҳама бозии зур ва пурэҳсоси Лигаи Чемпионҳо рақобати дастаҳои Ньюкасл Юнайтед ва ПСЖ мебошад ки дастаи англисӣ дар ин дидор воқеан ҳангома нишон дод. бозии даври дуюми гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дишаб миёни дастаҳои Ньюкасли Англия ва ПСЖ Фаронса ба анҷом расид. дастаҳо дар варзишгоҳи Сент Ҷеймс парки шаҳри Ньюкасл дар ҳузури 52,000 нафар мухлис баргузор гардида бо ҳисоби 4-1 ба суди дастаи Ньюкасл анҷом ёфт. ин аввалин ғалабаи Ньюкасл дар таърихаш дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб меравад ки ин ҳам муқобили ПСЖ феълан бечора иттифоқ афтод. Мигел Алмирон, Дэм Берн, Шон Лонгстаф ва Фабиан Шеф ки тоза дар арсаи футбол бонг ном мебароранд дарвозаи парижиҳоро голборон карданд ва аз дасти футболбозони ба қавли худашон зури Париж ягон кор наомад. аз ҷониби ПСЖ ба гуфтори худамон фақат Лукас Эрнандес номус кард ки як голи вай чӣ мешавад. дар гурӯҳи F ба ҷуз аз Ньюкасл ва ПСЖ инчунин Борусия Дортмунд ва Милан бозӣ мекунанд ки Ньюкасл бо 4 имтиёз пешгом аст. ПСЖ соҳиби 3 имтиёз, Милан соҳиби 2 имтиёз ва Борусия Дортмунд соҳиби 1 имтиёз мебошанд. гурӯҳи мазкурро ба гуфтори дигар гурӯҳи марг мегӯянд, аммо дар ин гурӯҳи марг гумонам ПСЖ марги худро андаке барвақттар мебинад. Томас Мюллер бо дастаи Бавария рекорди навбатиеро дар карьераи худ сабт кард.
футболбози мазкур ғалабаи 101-уми худро дар Лигаи Чемпионҳо ба даст овард. Дастаи шаҳри Мюнхен дар бозии даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бар дастаи Копенгаген дар сафар бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуд. ҳамин тариқ Мюллер дар ин нишон дод бо собиқ капитани тими Реал Мадрид Икер Касияс баробар шуда дар рӯйхати мазкур ҷои дуюмро гирифт. Рекордсмени асосӣ дар ин нишондоди Лигаи Чемпионҳо Криштиану Роналду бо 115 ғалаба меистад. ҳамчунин рекорди дигар дар ин маврид аст ки дастаи Бавария дар 36 бозӣ пай дар пай дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо шикаст нахӯрдааст ки ин нишондод рекордӣ ба ҳисоб меравад. Инам охири кор нест. дастаи шаҳри Мюнхен дар марҳилаи гурӯҳӣ 15 бозӣ пайҳам ғалаба кардааст ки ин ҳам рекорди Лигаи Чемпионҳо мебошад. бори охир Бавария дар марҳилаи гурӯҳӣ соли 2017 аз дастаи ПСЖ бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуда буд. дигар ин даста дар ин муддат дар бозиҳои гурӯҳӣ шикаст нахӯрдааст. дифоъгари дастаи Севилья Серхио Рамос пас аз соли 2014 кӯҳансолтарин бозингар шуд ки дар Лигаи Чемпионҳо ирсоли головар анҷом додааст. Рамос дар синни 37 солагиву 187 рӯзагӣ дар бозии даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бо тими ПСВ ки мусовӣ 2-2 анҷом ёфт, муаллифи ирсоли головар шуд. Рамос дар голи якуми дастаи Севилья саҳм гузошт ва ба Неманья Гудел ирсоли головар анҷом дод. ин нишондод қаблан ба ҳамлагари достони тими Рома Франческо Тоти тааллуқ дошт ки ҳаминак Рамос рекорди императори Римро моли худ сохт. соли 2014 Франческо Тоти дар бозӣ бо ЦСКА ки ҳисоби бозӣ 5-1 шуда буд, ирсоли головар анҷом дода буд ки он вақт форвард 37 солу 355 рӯза буд. дастаи Манчестер Юнайтед бори аввал пас аз соли 1986 дар оғози мавсим дар 10 бозӣ анҷом дода 6 маротиба мағлуб мешавад. дар ин бора Ред Влог хабар додааст. дар бозии даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дастаи Манчестер Юнайтед дар варзишгоҳи хонагиаш Олд Траффорд аз тими Галатасараи шаҳри Истанбул бо ҳисоби 3-2 мағлуб гардид. дар даври аввал тими Эрик Тен Хаг аз Бавария бо ҳисоби 4-3 мувоҷиҳи шикаст шуда буд. қабл аз ин бозӣ тими Манчестер Юнайтед дар мавсими 2022-2023-2024 5 бор аз 3 дастаи шаҳри Лондон Тоттенхэм, Арсенал, Кристал Пелас ва тимҳои Брайтон ва Бавария мағлуб шуда буданд. дар 4 бозии дигар Манчестер Юнайтед бар Вулверхэмптон, Ноттингем Форест, Бьорнли ва Кристал Пелас пирӯз шуда ки ин мухлисони дастаи мазкурро қонеъ карда наметавонад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.